Салом дӯстон, хушомадед ба канали пухтупазҳои хонагӣ. Мо имрӯз ҳамроҳ як намуд пирог бо творог ва ҷем тайёр мекунем бо песочный тест. Маҳсулоти лозима барои мо 500 грамм орд, 200 грамм шакар, 100 грамм сметана, як дона тухм, 5 грамм разрыхлитель, мо дар граммаи нимташ 200 грамм масла лозим аст. Ами маҳсулотҳо барои тайёр кардани хамираш лозим аст. Мана мо орд, масла, мана разрыхлитель а хушрӯ резона мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худованд кори мо ба файзу барака ва обрӯ диҳад. Мана бояд ҳамин тавр резонак шавад. Ордаши бисёре ба дам накунед, ки хамираш песочный набиёд. Мана як дона тухм ва мана сметаная ҳамроҳ кара хамир мекунем. Мана хушрӯ хамир мекунем. Мана хамири мо ҳам тайёр шуд. Мана нигоҳ кунед, чӣ хел песочный омад хамираш. Мо хамираморо 20-25 дақиқа холодильник ба нигоҳ медорем. Камтар сахттар шавад, бо хамираш песочный болаззат мебиёд. Барои дохили пирогамон ман гирифтам творог 250 грамм, мураббои себӣ, малинагӣ ва ҷеми киви гирифтам. Бо 4 намуд, мана се намуд ҷем ва бо творог пирог тайёр мекунем. Аҷоиб болаззат мебиёд. Хай хоҳед бо творог кунед, бо як намуд ҷем ёки мураббо тайёр кунед. Ман хостам имрӯз бо 4 намуд тайёр кунам. Ҳамин маҳсулотҳое гирифтам барои дохилаш. Мана хамиромаем дам гирифт. Хушрӯ ҳамин пергаментни бумага тунук мекунем чоркунҷашак. Мана ман хушрӯ тунукро кушодам 60 сантиметр. 60 сантиметр тунукро мо амобайн тақсим мекунем, намо бурем, як тарафашро ҷем мекунем, як тарафаша рӯпош мекунем. Мана як қисмашро мо ҷема мемолем. Мана ман тақсим кардам, як тарафашро мана аввал себин мемолем. Мана себа молидим. Мана дуюмашба малина мекунем. Мана сеюм қисмашба творог мекунем. Мана чорум қисмашба киви мекунем. Мана 4 қисм кардем. Ако як тарафи қисмаша ором медиҳем. Мана як тарафи қисмаша мо бо аррача ёки корд борик борик реза мекунем. Мана ҳамин тавр борика қисм қисм ҷудо мекунем. Мана ман хеле реза кардам хамира. Мана нигоҳ кунед, дона дона мо ҳар якша мана печонда болои хамирба мепӯшем. Шурӯъ мепартоем. Зиқа зиқа мепартоем. То печонда партоед, бо хушрӯ мешавад. Ҳамаша ҳамин тавр болои хамирба мегирем. Болои ҷеми караги омода. Мана пироги листба гирифтам. Мана гирдоша ҳамту маҳкам кардам. Мана тухм мемолем хушрӯ. Мана тухмашам молидем ба муддати 25-30 дақиқа ба 200 дараҷа тафтома монда пухта мегирем. Мо ҳам тайёр шуд. Нигоҳ кунед, хамирош чӣ хел песочный омад. Мо гармогарм мана сахарни пудра мекунем. Мана даруни пирогмо рез кунем, бинем чӣ хел омадааст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мана нигоҳ кунед, хамираш чӣ хел песочный. Мана ман хушро реза кардам. Мана 15 дона шуд. Мана кивигинаш, мана творог, малина, мана себаш. Мана хамираша нигоҳ кунед, чӣ хел песочный омадагӣ. Мана нигоҳ кунед, хамираш чӣ хел песочный, аҷоибот болаззат омадагӣ. Шумо ҳам ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Канали моро дастгирӣ кунед, подписаться кунед, ёру дӯстое даъват кунед. Иншоалло, боз бо дастгирии шумо видеоҳои беҳтару беҳтар мешавад. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.